яке аз проблемаҳои асосии ҷомеаам гӯем хато намекунем ва зарари он бар саломатии инсон мебошад. 50% масоҳати қуттии сигарро бояд маълумоти ба саломатӣ зиён овар будани он фаро бигирад. Дар Тоҷикистон чанде аз брендҳои маъмули сигар ба мисли Сенатор, Амбассадор, Мирон, Прима, Космос истеҳсол мешаванд. Вот вам эксперимент чистой воды. Что в себя вдыхают люди? Возьмите то же самое на свай. балҳо онро ҳамчун маводи таскинбахшандаи дарди сар барои мардум пешниҳод кард. ба ҳама салом, номи ман Мавландо, шумо дар канали Тоҷикон Лайв қарор доред. имрӯза мавзӯи мо дар бораи яке аз проблемаҳои асосии ҷомеаам гӯем хато намекунем. ин мавзӯъ дар бораи кашидани сигар ва зарари он бар саломатии инсон мебошад. ҳамаи мо шумо медонем ки кашидани сигар ба саломатии инсон зарари беҳад калон дорад, аммо дидаву дониста боз кашидани сигарро мо давом медиҳем. ҳозир мо дар бораи зарари сигар як видеоро тамошо мекунем ва боз ман сухани худро давом медиҳам. 50% масоҳати қуттии сигарро бояд маълумоти ба саломатӣ зиён овар будани он фаро бигирад. маълумот дар бораи зиёни сигар ба саломатӣ дар рӯи қуттӣ ба забони тоҷикӣ ва дар пушти он бояд ба забони русӣ навишта шавад. ин талабот дар регламенти техникии маҳсулоти тамоку дард шудааст ки бо қарори ҳукумати Тоҷикистон ва имзои Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ шудааст. ҳифзи ҳаёт ва саломатии инсон, муҳити зист, амалҳои огоҳкунандае ки истеъмолкунандагони маҳсулоти тамокуро нисбат ба таъинот ва бехатарӣ ба иштибоҳ мебаранд таҳия шудааст ва ба маҳсулоти тамокие ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ба муомилот бароварда мешавад татбиқ карда мешавад. дар Тоҷикистон чанде аз брендҳои маъмули сигар ба мисли Сенатор, Амбассадор, Мирон, Прима, Космос истеҳсол мешаванд. Вот вам эксперимент чистой воды. Что в себя вдыхают люди, что они потребляют. Здесь нигде не говорится про Республику Таджикистан. назорати насби чунин навиштаҷот бар дӯши оҷонсии Тоҷик Стандарт вогузор шудааст ва дар сурати дар дӯконҳо ёфт шудани қуттиҳои сигар бидуни чунин навиштаҷот он мусодира шуда моликони ин гуна дӯкон ва ё фурӯшгоҳҳо ҷарима мешаванд. коршиносон дар Тоҷикистон мегӯянд як маҳсулоти дигари тамоку ност ки дар Тоҷикистон хеле серистеъмол аст аз зери назари ин қарор дур мондааст, ҳарчанд таркиб ва зиёни он аз сигар дида бештар асту кам не. Возьмите то же самое на свай, да, то есть он тоже содержит табачный лист. ин маҳсулоти тамоку дар ягон санад дарҷ нашудааст, мисли ки он вуҷуд надорад. ҳолон ки аз он хурду калон ва ҳатто занҳо истифода мекунанд. дар ҳоле ки ташхисҳои лабораторӣ дар таркиби он моддаҳои зиёновари кимиёвӣ ба мисли мишяк пайдо карданд. Химические элементы, мышьяк, то есть, да. ност ба фарқ аз сигар на аз сӯи корхонаҳою ширкатҳои мушаххас, балки дар дохили дӯкону таҳхонаҳои бархе аз афрод дар шароити ғайри гигиенӣ тавлид мешавад ва касе ҳам кафолати бехатарии онро дода наметавонад. Прозрачный пакетик с зеленой смесью. Он не знает, что туда входит. халтаҳои ност ҳам комилан шаффофанд ва навиштаҷоте дар робита ба таркиб ва ё санаи истеҳсоли он дарҷ нашудааст. шумо медонед ки ғайр аз табак дар таркиби сигар кадом намуди кадом навъи моддаҳои химиявиро дохил мекунанд. агар шумо надонед, пас барои шумо ҳозир мо ҳамаи он маводҳо, ҳамаи он моддаҳое ки дар таркиби сигар вуҷуд дорад ва бар саломатии инсон зарари калон дорад, мо нишон медиҳем.
дар қуттиҳои тамоми навъҳои сигор навишта шудааст ки истеъмоли сигор ба саломатии инсон зарари калон дорад. аммо чӣ сабаб аст ки гуфтаҳои созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ садди роҳи мо шуда наметавонад? кулли муҳаққиқони ҷаҳон бар ин ақидаанд ки ватани аслии тамоку олами нав маҳсуб мегардад. то замони кашфиёти Колумб аз тамоку дар амрико комилан огаҳӣ надоштанд. Колумб дар ҷустуҷӯи тилло ба сӯи ҷануб раҳсипор гардид ва 27 октябри соли 1492 ба Куба расид. сокинони маҳаллӣ мусофиронро бо тарошаи нимсӯхта дар даст ва бо гиёҳе ки барои кашидан истифода менамуданд пешбоз гирифтанд ва эшон ин гиёҳро сигар меномиданд. ба ифодаи фасеҳу хушоборанги Колумб онҳо дуди ин гиёҳро фурӯ мекашиданд. ҳангоми кашидан ҳар яке 3-4 қулоб мекашид ва дуди онро аз бинӣ мебаровард. сабаби асосии хеле зуд паҳн шудани тамоку дар байни аҳолӣ он буд ки аввалҳо онро ҳамчун маводи таскинбахшандаи дарди сар барои мардум пешниҳод карданд. гуфтан ҷоиз аст ки аввалҳои асри 16-ум худи тамоку ба минтақаи осиё оварда мешавад ва аз ҳамон давра истифодаи ҳамин мавод яъне ки оғоз мегардад ва имрӯз дар байни ҷомеаи хеле васеъ паҳн шудааст. никотин заҳри қотилест ки бештар ба системаи асаб, ҳозима, узвҳои нафаскашӣ ва дилу рагҳои хунгард таъсири харобиовар мерасонад. истеъмоли як қуттии сигор дар як рӯз ин қариб 500 нурҳои рангин дар як сол аст. ҳарорати тамокуи сӯзон 700-900 дараҷа селсия мебошад. аз ин рӯ пӯсти нафароне ки солҳои зиёд тамоку истеъмол мекунанд сиёҳу пӯсида мебошад. дар таркиби дуди сигор бисёр заҳрҳои мавҷуд ҳастанд ки на фақат ба роҳи нафас балки ба тамоми кулли организми инсон зарари манфӣ мерасонанд. яке аз ин заҳрҳое ки бениҳоят ба узвҳои нафас таъсири манфии худро мерасонад ин никотини таркиби дуди сигор мебошад. чуноне ки ба мо табибон маълум аст дар пардаи луҳубие ки тамоми роҳҳои нафаси моро фаро гирифтааст муякҳои мавҷзанандаe мавҷуд ҳастанд ки вазифаи асосии онҳо берун кардани ҳар гуна моддаҳои нолозиме ки ҳангоми нафас мо нафас мекашем аз замин иборат аст. таъсири бади никотин ба ин муякҳо расида ин муякҳо аз ҳаракат боз мемонанд. бинобар ҳамин дар қабати роҳҳои нафас ҷамъшавии ин гуна моддаҳои нолозим ки мо балға мегӯем пайдо мешаванд ва ин гуна беморон мубталои бронхити сигоркашон мо ҳамин хел ташхис дорем. ҳар пагоҳи рӯзӣ ин гуна беморон бениҳоят ба сулфаи шадид гирифтор мешаванд ва балғами хокистаранг аз ҳангоми сулфа хориҷ мекунанд. дуди сигор дар таркибаш зиёда аз 4000 намуди маводҳои гуногун дорад ки 196 тои ин ба организми инсон заҳрнок яъне ки таъсири манфӣ мерасонад. муайян карда шудааст ки аз 196 тое ки ман гуфтам 14 тои он 14 яъне ки намуди он ба маводҳои мухаддир яъне ки ба маводи наркотикӣ дохил мешавад ва айнан ҳамин моддаҳо инсонро водор мекунад ки бори дигар сигор кашад яъне ки ба бандӣ яъне ки ба вобастагии инсонро ба ҳамин сигор оварда мерасонад. аз рӯи таҷрибаи олимони федератсияи русия муайян карда шудааст ки дуди сигоре ки ҳатто аз филтрҳои беҳтарин гузаронда шудааст вай заҳрнокӣ ва пурқувваттариаш аз дуди камаз аз мошини боркаши камаз 4 маротиба зиёдтар аст. пас аз фурӯ бурдани никотин он ба мағзи сар баъд аз 7 сония рафта мерасад. зарари сигор боз дар он мебошад ки аз даҳон бӯи ғализ меояд, дандонҳо зард шуда гулу осеб мебинад, чашмҳо аз таъсири дуд сурх мешаванд. дар дуди ғализи тамоку беш аз 4000 таркибҳои кимиёвӣ вуҷуд дошта, аз онҳо 40 тояшон бисёр хатарнок аст ки онҳо касро мубталои бемориҳои саратон мекунанд. сигор дар таркиби худ инчунин садҳо ҳазор заҳр ба монанди никотин, ҷианид, формандин, гази углекислӣ, кислотаи гуглерод, кислотаи фенил ва ғайра дорад. дар дуди тамоку моддаҳои радиоактивӣ низ ба монанди полони, сивинит, висмут низ мавҷуд мебошад.
گومی همروزه کشیدن سیگار با ارگانیسم انسان توسط سیگار از 8 تا 20 میلی گرم نیکوتین وارد می شود. اما تنها 1 میلی گرمی آن جابیده می شود و تاثیر مثبت را به سیستم دل و رگ‌های خونگرد می رساند. بعد از وارد شدن به ارگانیسم آن توسط خون جابیده شده تاثیر دو طرفه خود را به سیستم دل و رگ‌های خونگرد می رساند. در نوبت اول آن وابسته به خود دیواره رگ‌ها تاثیر نموده آن را تنگ می کند و باعث بلند شدن فشار خون می گردد. تاثیر دیگری نیکوتین آن است که آن به مغز سر وارد شده با کرختی مغز سر آورده می رساند و در نوبت خود باعث پرتافت هورمون‌های ادرنالین می گردد که آن با دل تاثیر رسانده تپش دل رو زیاد می کند. در نوبت خود باید گفت که سیگار کشی یا اینکه تماکو کشی می تواند آورد به بیماری فشار بلندی و بیماری ایشمیکی دل با تاثیر رسانیدن به سیستم لخته‌شوی خون و چرب‌های ترکیبی خون تاثیر رسانده باعث بیماری ایشمیکی دل می گردد. باید گفت که تماکو کشی نه تنها به بیماری فشار بلندی می آورد، آن می تواند اینچنین به پست‌شوی فشار خون هم آورده رساند. خود سیگار کشی در مرحله های اول بیماری فشار خون را بلند می کند، ولی بعد از یک چند سالی پیوسته استعمال یا اینکه کشیدن سیگار می تواند با پست شدن چندری رگ‌ها تغییرات های ارگانیکی در رگ‌ها آورده رساند که آن باعث پست شدن فشار خون می گردد و این دو سه بیماری می تواند با فوت بیمار آورده رساند. نیکوتین از جهت زهرناکی با کیسلوتای فینیل برابر می باشد. شخصان سیگارکش 15 سال حیات خود را به حساب میانه بای می دهند. پس سوال به میان می آید که چرا آدمان بیشتر مردان و کمتر زنان به تماکو کشی میل می کنند؟ وقتی که زنی حامله‌دار تماکو می کشد، همون زهری که در ترکیب تماکو است یعنی که نیکوتین به خونگردش زنی حامله می رود و نیکوتین یک خصوصیت دارد که خصوصیتی رگ تنگ کننده دارد و این می تواند که به خونگردش هم بچه‌دار و هم همراهک تاثیر منفی می رساند. وقتی که این نیکوتین به ارگانیسم داخل می شود به خونگردش یک خصوصیت دارد که از همراهک به جنین می گذرد و این به سوزشوی همون بودیله ماده ها آورده می رساند و در همان خون جنین مقدار کربوکس گیموگلوبین زیاد می شود. سبب دیگری میل و خواهش جوانان به تماکو کشی این پیروی و تقلید به کلانسالان محسوب می گردد. جلب اجباری بچگان و نورسان به تماکو کشی، پیروی و تقلید به رفیقان تماکو کش یا قهرمانان فیلم های مختلف نیز می تواند به پهن و گسترش این عادت نامطلوب و پرضرر مساعدت نماید. اما سالا در جهان نفران زیاد از استفاده سیگار و تاثیر آن به ارگانیسم به هلاکت می رسند. حتی از صدمه نقلیاتی دیده هلاکت آدمان بر اثر استعمال سیگار بیشتر است. چرا انسان کاری را که به تمام وجود و هستیش تاثیر اصلاح ناپذیر و هلاکت آور می رساند ترک نمی سازد؟ استفاده تماکو در مدت دور و دراز نه تنها باعث بیماری های گوناگون عضوهای بدن می گردد، بلکه در ارگانیسم در سطح حجروی و زیر حجروی تغییرات های کلی را به وجود می آورد، زیرا در دوام یک چند وقت در ارگانیسم جمع‌شوی ماده های زهرناک که قطران در یک جای قطرانشان می نامند به عمل می آید و حتی چنین دیگرگونی ها در زینه حجره های بنیادی به وجود می آیند و از روی راست دیدن ممکن است که حجره های سالم بنیادی از حجره های جبر دیده یعنی به بیماری دچار شده بنیادی چگونه تفاوت دارند و این به واسطه باعث سر زدن دیگر دوره های وزن‌تری بیماری ها و با وجود به دنیا آمدن نسل با نقصان ها با بیماری های گوناگون. تماکو کشی به ارگانیسم ضرر جدی می آورد. نفران مبتلای این عادت 13 مرتبه گرفتار استنوکاروی، 12 مرتبه گرفتار میوکاردی قلب،
10 маротиба гирифтори бемории меъда ва 30 маротиба гирифтори бемории шуш мешаванд. узве нест ки аз тамоку зарар набинад, ба мисли дил, шуш, гурда, меъда, мағзи сар, ҷигар, роҳҳои пешоб ва роҳҳои хунгард, ҳатто пӯсти бадани инсон дигар шуда, нохунҳои дасту пой ранги зард гирифта мепӯсанд. моддаҳои таъсирноки он аввалан никотин, гази карбонат, гази сулфид, моддаҳои кансерогенӣ ки онро қатрон ки дар таркибаш бисёр моддаҳои кансерогенӣ дорад ва эфирҳо, яъне ки равғанҳои эфирӣ дар онро мавҷуд аст ки ин моддаҳо бевосита таъсири манфии худро ба организми инсон мерасонанд. Яке аз таъсирҳои он вақте ки никотин ба хуни инсон ворид мешавад ва рагҳои хунгардро танг мекунад. агар ҳамон минтақаҳое ки рагҳои хунгард яъне ки фақат шумораи кам доранд, агар онҳоро танг кунад ва яке аз бемориҳое ки онро эндоартерити облитератсиякунанда мегӯянд, ба ин оварда мерасонад ки ин беморӣ дар навбати худ ба қарасони ҳамон нуқта дида мешавад дар нӯги ангуштон, дар нӯги ангуштони даст ва по, дар нӯги бинӣ, дар нӯкҳои гӯш, умуман дар ин ҷо мушоҳида карда мешавад ва дар муддати хеле кӯтоҳ, дар муддати 2-3 шабонарӯз ҳамин раванд зиёд шуда метавонад ки ба тамоми узви бадан, яъне ки ба тамоми ҳамон масалан бинӣ, гӯш ё ки даст ё ки пои инсон паҳн гашта боиси буридани ҳамон по, маъюбии ҳамон шаҳрванд оварда мерасонад. дар таркиби сигор боз як чизеро дохил мекунанд ки агар ҳозир ман ба шумо гӯям, шумо дар ҳайрат мемонед. биёед якҷоя ин видеоро тамошо мекунем ва мефаҳмем ки ин чиз чӣ будааст ки дар таркиби сигор дохил мекард. Вот шокирующая правда этого доклада. В сигареты добавляют специальные вещества, которые не ослабляют, а усиливают действие и зависимость курильщика от никотина. Что же это за вещества? Мочевина. бале, ана ҳамин чиз аст, ҳамон чизи гуфтагии мо. Вот это поворот! Афродита сигаретного бизнеса вышла совсем не из морской пены. Коровьей мочой начали пропитывать табак для сигарет еще в 50-х. Добавление мочевины защелачивает табачный дым, в результате чего никотин гораздо быстрее всасывается, оказывается в головном мозге, где и оказывает свое аддиктивное действие. тамошобинони муҳтарам, видеои мо ба охир мерасад ва ман дар охир ҳамира гуфтанӣ ҳастам ки мақсади асосии видео дар он буд ки ҷавонон ва насли наврасе ки даст ба сигаркашӣ мезананд фаҳманд ва донанд ки сигаркашӣ ба чӣ ҳол оварда одамро мерасонад ва фаҳманд ки кашидани сигор бар саломатии инсон чӣ қадар зарар дорад. ба канал подписатсия кунен, ба ҳамин видео илтимос лайк монен, то ки бисёртар одамо тамошо кунанд ва аз зарари ин сигор бохабар бошад. хайр, то видеоҳои оянда. худо нигаҳбон.